33-ум микрорайон яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе барои харидани хона мебошад. Дӯстони азиз, ман ҳамин аллакай территорияи раёсати БДА дар ин ҷо мактаби шахсӣ ва дар пеши ин маҷмӯаи истиқоматӣ боз яктаи дигар мактаби шахсӣ ҳаст ва дар ҳамин минтақа дар яке аз беҳтарин домҳои 33-ум микрорайон мо якта духонагаи нави фурӯшӣ дорем бо таъмири зебову замонавӣ. Техпаспорт дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Аз ин тараф чораҳаи пештара бозори Ҷалҷам ва аз ин тараф худи 33-ум ва 32-ум микрорайон хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, двори бино ва подъезди хонаи имрӯзаамон. Дар бино дута лифт аст, ҳардуяш кор мекунад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Духонага кардагӣ бо масоҳати умумии 55 аз 117 метри квадратӣ дар 14-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. Бино аллакай техпаспорт дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ, бе ташвиш. хона нав баъд аз таъмир аст, оли ягон кас зиндаи кардагӣ нест. нархаш 780 000 сомонӣ. Боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.